ман бояд каме дар бораи осорхонаи устод Лоиқ нақл мекунам, чун устод соли 2000 дар синни 59 солагӣ даргузаштанд. Ҳамагӣ дар давоми 1 сол ин осорхона бунёд шуд ва соли 2000 ҷашни 60 солагиашонро дар ин зодгоҳашон дар ин осорхона гузаронидем. Ва баъдан ба ҳами он нафароне ки барои дар бораи устод Лоиқ мақолаи интишор карданд ё сӯгномае навиштанд ва он мақолаҳо ва сӯгномаҳо аввалин шуда устод Сафар Абдулло дар маҷмӯъаи китоби Марсияи Хуршед чоп шуд ки барои эшон ман изҳори ташаккур мекунам ва ҳар як нафаре ки мехост дар васфи устод Лоиқ сухане гӯяд ё мақолае чоп кард ё шеъре эҷод кард, дар ин китоб чоп шудааст. ва дуввумин китобе ки ман инҷо бояд муаррифӣ кунам ва аз эшон изҳори ташаккур мекунам, Усмонҷон Ғаффоров профессор ва яке аз устодони донишгоҳи давлатӣ ба номи Бобоҷон Ғаффурови шаҳри Хуҷанд ҳастанд ва изҳори ташаккур аз номи аҳли хонавода, аз номи тамоми мухлисони шеъри устод Лоиқ мерасонам, чунки эшон хеле заҳмати калон кашиданд. 4 нашри ин китобро худашон ба ибтикории худашон чоп карданд ва бибинед ки чӣ як пурмуҳтаво китобе ҳам ба нашр расидааст. ва инчунин устодони зиёде китобҳои дар васфи устод ё дар бобати устод чоп расонданд ва амаки бузургам устод Хоришариф Шералиев низ инчунин ёддоштҳояшонро чун китоби Фарёди Дилфигор дар вазни фарёди бефарёдраси худи устод чоп карданд ва хеле хонданибобу ва ҷолиб ҳам ҳаст. дар оянда бо нақша дорем ки бо иловаҳояш чопи дуввум, нашри дуввумашро ҳам идома диҳем. ва аз устод Мисбоҳиддин Нарзиқул ки бо номи Фуруғи ҳастӣ як рисолае чоп карданд, инро низ бояд зикр кунам. Бештар дар бораи нақди адабии шеъри устод Лоиқ рафтааст инҷо сухан. ва аз устоди устодон ва дӯсти бисёр наздики устод Лоиқ Абдунаби Сатторзода ки эшонро ман ҳамчун ба унвон як амаки худамро мешиносам ва устод маъруфияти тамоми форсизабон дар тамоми кишварҳои форсизабон дорам ва наздикӣ ҳатто дар донишгоҳи Самарқанд 1-2 моҳ омада ҳатто тадрис ҳам гуфтанд, чунки маъруфият ва маҳбубияташон берун аз кишвар ҳам паҳн шудааст. ва дар ин ҷо бибинед ки мақолаҳои маҷмӯи мақолаашон ва бо унвони аз рӯдакӣ то Лоиқ чоп шудааст ки як рамз ҳам дорад, рамзе ки бибинед ки дар зодгоҳи устод рӯдакӣ устоди дигар, устоди баланд шаън устод Лоиқ ба дунё омаданд ва бибинед ки ҳамин як риштаи назмро устод Абдунаби Сатторзода аз қарни 10 ба қарни 20 расонданд. бибинед ки устод Абдунаби Сатторзода баъд аз 1000 соли дар гузашти одаму шуъаро устод рӯдакӣ ба дунё омадани устод Лоиқро низ инҷо зикр карданд ва як риштаи назмро аз қарни 10 ба қарни 20 оварда расонданд. бибинед ки ин риштаи ногусастанӣ, занҷирае ки ҳаргиз гусаста нашудааст ва идома меёбад, инҷо бояд зикр карданд. ва албатта рассомон низ дар ин ҷода қадамҳои бузург ниҳоданд ва рассоми халқии Тоҷикистон Исуф Сангов бо тӯҳфаи худашон инҷо бибинед ки як мусаввараи устод Лоиқ ҳам тӯҳфаи осорхона карданд ва китобашон ки дар инҷа маҷмӯи асарҳояшон чоп шудааст тӯҳфа карданд ва бисёр китобҳо ҳаст ки агар бо тангии фурсат мо наметавонем ҳами онҳоро зикр кунем. ба наздикии устод Камол Насрулло низ маҷмӯи мақолаҳояшонро оид ба устод Лоиқ тӯҳфа карданд